братано, шаҳраки Нижневартовск омадем. Дар ҳаминҷа мардум ҳама гуляканда, ҳама дар гулякая. Ягон кас дар хона намешина, ҳама гулятка кара гашта. Навачо метавонед дрои лайк моне подписаться кунед дар чизои мо. иншоаллоҳ ба наздикӣ ё насиб ё Аллоҳ кинои ғарибат мебуроя. Подписчики Расулов Баракат, Баракат Расулов ва фикрман хела. Ин Нажмиддинов Иброҳим Нажмиддинов. Дрои подписаться куне. Каме дигар монда, иншоаллоҳ бачаҳо канал мехеза, худо насиб боша. Киноям мебурорем ба наздикӣ, ҳама тамошо мекунад. Инаку тарафои Тоҷикистон да баҳор тамом шудагия, тарафои Сибирда нав баҳор шуда бачаҳо. Ҳама гулятка кара гаштаде. Янам хеле кино давом дора бачаҳо, гуфта мемонам. Я сериал нест, 4-5 сериал. Бо ба наздикӣ кинои боевики провар шудем дар шаҳри Нижний. Иншоаллоҳ дар главни бандито худмон хай ҳамаша ҳозир насиб боша. Реклама мекунем, аниқ мекунем, муташнид мекунем, ҷа ҳамаша мепартаем. Чо кардӣ? Иброҳим Нажмиддинов. Надроя дар каналош 88 лайку, 88 подписчикнетон. Тамом кино иншоаллоҳ мебуроя. Янам хеле бачаҳо. аку бояд анҷа ягонҷо бояд гузарем. Светофор рафтаю, омада мешинем. бачаҳо на пешхода на дигар накам гузаштум ша. ҳама карочи дар гуляткая отдихчаи конкретни карсуда мардуми муслимони мо ҳам карантинада
خلاص عصايا خلص. شب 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 زنده دارم نبراتی. آی ابراهیم نداری؟ دوست دارم و دارم همیشه. انا جوره من که با شیطان یکم چوی پای میزنه. باور کنم داری همه بالکن تغییرهای کشونه هم نکن کشونه باشه کشونه نیست نکن. خوبه ها گفته ما 5000 5000 چند سال روی کردی؟ 4 شایسته 4 şahisi bir şahsını bulucuda. همه شما Roşan ya. Boş gibi bu ev boşan. Nergis kışta gel boş. چون نرگس در کجا بوده؟ Hayır. Bir dakika dur. Ya nifak tamam. سرش بریزه